Салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Салом подписчикои азизу меҳрубонам, салом бар кулли ғарибон. Ина мо дар шоҳрои Данғара, Ғарғара, Кангор ба Ховалинг ба базми Туёна сафар дорем бо таҳти сарпарастии Парвинаи Нурзод. Ин ҳоло мо ай Данғара мебароем ба сӯи Ғарғара, Кангир ба Ховалинг сафар дорем. Хайрдинҷон, ягон сухан кӯ. Хуб, салом алайкум мухлисои шабакаи, яъне канали Шердилони Хуросон. Мана худо хоҳад, имрӯз мо бо бонуи ҳунар, сарандаи эстрадаи тоҷик сафари ҳунарӣ дорем ба, гӯем ки, ана зебо диёри зебоманзари Ховалинг. Худо хоҳад, меравем ба онҷа, базми мана туёнаи худашро насиб бошад, Парвинаи Нурзод пешкаши мухлисон, пешкаши ғарибон мекунад ва худо хоҳад, худона ҳамонҷа боз шоҳидӣ мекунем, мебинем, ки базм чӣ хел мегузарад. Насиб, боқӣ дар паноҳи худо бошем. Парвина бону, нисбати муҳоҷирон, ғарибон ягон гуфтанӣ доред? Гуфтанӣ дорум, чӣ ба не. Аввалан, салому алайкум ба подписчикони Шердилони Хуросон. Саломат бошанд, ки моро дар канал тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд, акаи моро дастгирӣ мекунанд. Баъдан гуфтанӣ ҳастам, ки мардами муҳоҷир мо дар куҷое ки набошанд, дар ҳамин шаҳри муҳоҷирӣ ҳастанд, Худованди Карим соқу саломат ба ватана бар бигарданд. Иншолло, ватан обод шуда истодааст, биёянд соқу саломат ба пеш падару модар, зану фарзандора. Омин, Аллоҳу акбар. Эне. Ин ишораро нигаред, ин ҳама ба ташаббуси падари миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмонов мебошад, ки чӣ хел шоҳрои мо кулли Тоҷикистон, тамоми ноҳияу шаҳру ноҳияҳо, нигаред, чӣ хел шоҳроҳ гулгулшикфон шудааст. Харошонам бигирем. Хел нагӯ. Хар пар. Ина пешпеши мо.